салом дӯстони ММА, дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Имшаб дар шаҳри Лас-Вегас бузургтарин ва охирон мусобиқаи рақамии соли 2025 UFC 323 баргузор мегардад. Дар ҷараёни чорабинии маркази ин шом қаҳрамони феълии вазни сабуктарин Меҳраб Давалишвили талош мекунад, ки камарбанди худро бори чорум дар тӯли як сол ҳимоя кунад. ҳарифи ӯ размкори машҳури рус Пётр Ян хоҳад буд. ин муҳориба яке аз шадидтарин вохӯриҳои сол ба ҳисоб меравад. дар ҳамин турнир расмкори тоҷик Муҳаммад Наимов бо варзишгори хатарноки бразилӣ Марон Сантос рӯбарӯ мешавад. ин рақобат яке аз ҷолибтарин задухурди шом хоҳад буд, зеро ҳарду дар дивизиони вазни нимсабук қарор доранд ва дар ҳолати хеле хуби ҷисмонӣ қарор доранд. ғолиби ин рақобат шояд ба рӯйхати рейтинги топ 15 дохил шавад. варзишгарон бо муваффақият вазни лозимиро карда ва маросими рӯбаруро низ гузаштанд. турнир соати 2:00 ва корти асосӣ соати 6:00 ба вақти Москва оғоз меёбад. прямо эфири муҳорибаро бо шоҳад аз телеграм-канали мо ёфта метавонед, ки силкашро дар комментария гузоштаем. худи ҳозир дар омада обуна шавед ва варзишгарони тоҷикро дастгирӣ мекунем. ба Наимов муваффақиятро таманно карда дар ҳамин ҷо бо шумо хайр хуш мекунем. хайр. Так, кроссовочная модель полностью в черном исполнении, черная подошва, черная зернистая кожа, шнуровка черная и черная кожподкладка. Отправляется пара в город Москву.